صبح بخیر دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال ما. امید دارم همه شما خوب هستید. тамошобинон азиз, ҳозир распродажаи паплинора шумо нишон метиҳем. Распродажа кардагиан ҳамаш паплинои якумсор, паплинои хушрӯ бо анамихе сангчиҳои хамелеон. ин распродажа ду қисм мешава. як қисмашда анами сангои дождики анам хеле мешава, сангои 3D бисёр айна бинед. сангошон ҳамаш хамелеонанд. 140 сомон донада. касе опт мегира бо арзон меша. ино бовар кунед 180 то 200 сомонам будан пеш. ина бинед. я вақт мо ҳам халиёра нишон дода будем 140 сомона када ваям распродажа ҳозир боша. ина бо новинкаҳошам шумо да распродажа кадем бинед. 140 сомон ҳамаша то охира ҳамаш 140 сомона меша. ино ана қисми душ бо дигар хелай. ина бинед. беҳтарин паплиноян. и паплинора чӣ меган? паплинои пилагиан дубайский номш мегиран. паплинои пилаги дубайския. неки сифаташ аҷоиб, сифати хубай дӯстони азиз. гулошона бинед, ҳамаш гулоям хе чинда шидагӣ. ана ин нусхара тамошо кунед дӯстони азиз. агар дар хотир дошта бошед арабски чӣ буд? Шолк буд? Итальянский шолк шава нишон дода будам. ина ҳозир паплинда бромадай. 300 сомон мефрӯхтем. Итальянский шолкаш 300 сомон буд. ина инаш боша 140 сомон. 140 сомон и паплинша. моллои мак. ҳамаш қариб полоска доранд. сифатои нағзай. ина ҳами нишон додагим полоска дорад. баъд бо я ранги хушрӯви дигар. ана ин дидед? хулос ҳамаи ҳамино нархошон 140 сомонӣ. каседа дар корай нависе. дӯстони азиз, илтимос фақат почта фақат интернет кати мо кор мекунем. шахсоне ки харидорӣ карданӣ ҳастанд ҳамуно нависанд. ина марҳамат. и гули дигараш бо ина доставка мо россияда тавассути почта мекунем. почта кати равон мекунем. бур аз 3 ҳафта то 1 моҳа мерава. нархи доставка 10 килобор 490 сомонай. ана доставкое ки мисол дар дохили тоҷикистон ҳастай, уно нависед, ма мефаҳмонам куҷо чанд сомонай доставка плиш. хулос ишам 140 сомон. ина тамошобинони азиз, анаям фасони хушрӯ, гули фасон. ино қимат будан. бори дига такрор мекунам. ҳамашон ҳами гулое ки ман нишон додистам ҳамаш гулои чинда гуфти гапо гулои беҳтарини ҳами пеши бозор будан. ина ино ҳозир хеле нархан. насиб иншоаллоҳ аз моҳи март бо ҳамо 180-200 сомонда мехезад. барои аввай дӯстони азиз, касе ки мехоҳа марҳамат гирифта барои фурӯш ё ин ки барои хитон ё ин ки тӯи маърака дошта бошед, метавонед аз ҳозира анами чизора харидорӣ кунед бо нархи арзон. касе ки опт мегира, ёдовар мешавам ки аз ин нарх бо арзонай. бо аи нархе ки мисол ма гуфтум бо арзонтаракай. хулос анамино ҳамаш 140 сомон нархи 3 метрш. ина тамошобинони азиз, ана ин намудам ҳамин нарх. бисёр гули хушрӯй. рангаш писташквия. писташквия. хулос дӯстони азиз, бо ҳамин видеои мо ҷамъ бас мешава. қисми дуюмша интизор бошед. уҷада бо аллакай дигар хел сангошама нишон метиҳам, дигар қолаба. на саломат бошед. хайр.